Муҳаммад Юсуф Имомзода, вазири маориф ва илми Тоҷикистон, тарки соҳа намудани як қисми омӯзгоронро тасдиқ кард ва гуфт, ки ин як падидаи маъмулист ва набояд аз он фоҷиа сохт. Аз мактаб рафтан ба мактаб қабул шудан ин динамика ҳамасола аст. Сабаб омилҳои аз кор рафтан гуногун: фавт, нафақа, муҳоҷират, иваз кардани ҷои зист аст. Таъкид дошт Имомзода имрӯз зимни нишасти матбуотӣ, аммо дар нишаст гуфта нашуд, ки соли гузашта дар қаламрави ҷумҳурӣ чӣ қадар омӯзгорон тарки соҳа карданд. Танҳо иттилоъ ироа гардид, ки аз миёни 140,000 омӯзгор соли гузашта 593 нафар бемор шуда ё фавтиданд, 2228 нафар ҷои зистро иваз карданд ва 1031 нафар ба нафақа баромаданд. Ба гуфтаи Маҳмад Юсуф Имомзода, ба ҷои инҳо ҳар сол зиёда аз 16,000 нафар риштаҳои омӯзгории донишгоҳ ва донишкадаҳоро хатм мекунанд ва онҳо ҷои омӯзгорони рафтаро пур мекунанд. Вазири маориф афзуд, феълан мактабҳои Тоҷикистон ба 1124 омӯзгор эҳтиёҷ доранд.